Акай Нурло роста меган ки хонагиётон гуфтан агар ам бӯи да бубри занад битӣ. ҳо роста бовар ки амрӯзи боим буду тав занг зад гуфт ки Нурлоҷон агар ами бӯи да бибрит ма занад метум агар бой бити яхидат хафа шав. Хайна худора шукр ма ами боим да биридам занам насибошам як рӯзадам мегирам. Барои ами агар ма бой медодам панҷизм безам мемондам. Акай Муҳаммад, и чия да тори сар шумо тоҷико кепканеву ира мемонед? Ин тори сарам буда гира мегӯй. Ира тоҷи давлат меган. Ба забони русӣ перевод надорад. Ҳамаи сағираҳои тоҷик ай чиз доранд. Ба забони тоҷикӣ тоқӣ. Тоқӣ тоҷикӣ. Кепка чӣ? Кепка намедоден шумо? Не, мада кепка уха маъқул нест. Дар ҷое ки тоқии кулобия кепка ҳай. Маъқул шуда боша биёрумтун. Баъд нақ навоӣ чӣ хел аст? Чокади тира дар Тоҷикистон ҳам мефурӯшанд. Ҳамин наврӯзиёш забоши соҳиби як галам хеле мешавад. Гапто надорам, зинда бошем. Раҳмати калон. ҳамаи гап да сари тоқии моя. ҳамаи гап мегум ҳамаи гап да сари тоқии моя. ҳамаи гап